дар ютуб канали Юсуфи Тюб. бародарам, ба сӯи волидайн ҳаргиз магӯ уф. чароғи умри худро ту макун пуф. макун овозбаландӣ назди эҳшон, ки ҳастанд назди ту дурӯза меҳмон. бидон қадри падар модар ту фарзанд, ба хизматҳои онҳо сахт камар банд. ба пешашон ниҳодӣ гар бурдаи нон, ба пеши ту қассобу гӯшти бирён. ба рӯи волидайн чашмат макун тез, мазан бар ҷони худ ту ханҷари тез. ки буд он модари бечора ғамхор, падар буд шабу рӯз баҳрат пайи кор. шудӣ имрӯз ҷавони паҳлавоне, падар модар заифу нотавоне. ба тифлият нигаҳбони ту будан, шабу рӯз аз пайи нони ту будан. кунӣ гар хор имрӯз ин амонат, худо донад туро хор дар қиёмат. бале дӯстони азиз, модар падар барои мо дигар такрор намеояд. фариштаи заминии худро, ҳазрати волидайни худро эҳтиёт кунем ва аз дуояшон, аз ризогиашон баҳравар бошем. пушаймонӣ надорад суд. ҳам падару ҳам модар баҳри мо ҷону ҷигар. бепадару бемодар чун ятиме дар бадар. баъди рафтан аз ҳаёт эй азизон, чӣ лозим санги мармар. хизмат кунед дар ҳаёт баҳри модар падар. биёед азизони дил, дасти модар падарро гирем. нагузорем ки дар дами пириашон модар падар муҳтоҷ ба рассои чӯбин бошанд. асои дастонашон бошем. худо нигаҳбон.